пуле ки шумо рӯи ҳалол ёки ҳаром ба даст меоред, ин насиби шумоа. Не ки интихоб дар дасти хитонае ки шумо сабр мекунед, ай рӯи ҳалол пула ба даст меоред, ёки дуздӣ мекунед, ёки ба ягон роҳи дигар, ай рӯи ҳаром. Барои як қиссаи бисёр таъсирбахше ки дар ҳар яктаи шумо маҳқул мешавад. Нигоҳ кунед, рӯзе як марди сарватманде меравад харидкунӣ бозор ва солҳои пеш дар ҷои мошин одамои сарватманд уштур доштанд ёки асп. Вақте ки бозор меравад, дар ҷои парковка бигем дар ҷое ки уштурашон мебастанд мемонданд, ҷое нест ва ин тарафша нигоҳ мекунад атрофша ки ҷои холигӣ нест ва дар наздиш як марди истодагӣ буд. Мерава наздиш мегӯяд ки бародар, агар ки имконият боша, ман як ним соата бозор медорам харид кунӣ, ва ми уштури мара нигоҳ кун. Мардам розӣ мешавад, мегӯяд ман меҷаем, ман нигоҳ мекунам уштурта. Ва вақте ки мард мерава бозор харид мекунад, дар сараш як фикр пайдо мешавад ки вақте ки ман биромадам харид накардам, ман ҳамин одам дар ин афтоби гарм уштури мара нигоҳ дорад, ман мебарам 1000 динораш метиҳам. Ва вақте харидша мекунад, бармегардам меяд назди уштураш, нигоҳ мекунад ки не уштура, на ин мард. Нигоҳ мекунад атрофша, ин тарафша ки намеёвад, ҳарчанде ки мекова уштур нестае. Ва чӣ кор мекунад? Мегӯяд ки хай таваккалаш ба худо, мерам я уштури дигар мехарам. Вақте ки мерава бозор, ҷое ки бигем гову мол мефурӯшад, мерам мебинад ки уштурша я марди дигар фурӯхта истае. Мегӯяд ака ман уштура мехарам, чанд сум мегӯӣ? Ба як шарте ки ту да ман мегӯӣ ки ҳамин уштура чанд сомон харидӣ. Ва мард мегӯяд ки як марди омад ба 1000 динор ҳамин уштура да ман фурӯхт. Маънаи история ҳамине ки ҳамон 1000 динор дар насиби ҳамон одам буд, не ки интихоб дар дастиш буд, ё ки 1000 айроҳи ҳалол ба даст меорад, ё ки ҳаром. Агар ки видео дар шумо писанд омада бошад, пас фикротонро бинависед, дар бародаратон равон кунед ва дар канали мо обуна шавед, чунки дар инҷа бисёр видео оиди пулкоркунӣ ва бизнес.